Портер навбати Портер як 2003. Ин одамам масъали нумурба вай накардан. Хуб, рафтем салон ба. Ахир бо маълумоти пурратар мегирем. Хуб, намудои обшивки тарафи шеф ду электропакет ҳаст. Намудои салон, спальникаш нест, борташ дароз. Борташ дароз. Так. Намудои торпеда мана. Намудои приборе ки ҳаст, скорость, механик. Прибор 371 ҳазорта нишон додааст. 371 ҳазорта. Намудои баллони пеш. Намудои баллони пушт, протекторош ҳардушамон аст. Протекторош нест. Хеле ки такрор кардем, дастгирӣ кардан вай накунтон, ҳайс набурод. Ҳамин одам як ҳаракат мекунад, шумоям бояд ҳаракат кунтон, ки барои маълумотро гифтостон бевай, бе ягон азоб, два клик ба маълумоте ки мехоҳонда мо мегирем, шоҳо дастрас. Як лайку, подписка ё комментарий ягон кори қайне. Хуб, хеле ки гуфтосем, агар дастгирӣ кунтон, видео мӯл мебурод, кам не, мӯл мебурод. Намудои обшивки тарафи шеф, тарафи пассажир, электропакет, мана намудои торпеда, намудои потолок. Потолокаш более-менее тоза назар ба солаш ва ҳолати Портер. Хуб, маълумотро бояд такрор кунем. Ҳозир маълумот такрор мекунем. Так, маълумот. Сол 2003, Портер як, 70 000 гуфтосиям. Агар пауза дода вай кунтон, имконтон бошад, тамон табличкаи дидам ба имконтон ҳаки нумераш ай. Не бошад, комментарий навистон, ман харидори аниқ боштам, мана ман телефонро нависта мемонам.